комментарияро бинед номери WhatsApp закрепит кардагие барои кор равона мекунанд ки ҳамаашон давлатҳои аврупоӣ мебошанд. аз ҳама роҳи қонунӣ ва роҳи дилпириш салом ба ҳама нафарҳое ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунед. як информатсияи нава ба маълумоти шумо мерасонем. ҳатман лайк монед ва бо диққат то охирша тамошо кунед. нафарҳое ки айни ҳол мара тамошо кардесен ба ҳаматон хотиррасон мекунам ки ин амирӯз охирон фурсати шумоа барои 70 дона падаркаҳои нағза соҳиб шидан. комментарияро бинед номери WhatsApp закрепит кардагие дар телефон сохраниташ кунед ва дар WhatsApp салом бинависонед. тамоми информатсияш барои шумо меравад. ҳаракат кунед, як дастгирӣ бародарона кунед. мавзӯи асосии имрӯзаро шурӯъ мекунем. барои кору фаъолият кардан дар хориҷ аз кишвар қонунӣ сафар кардан ҳамин чизоро ба шумо мефаҳмонем. муҳоҷирони тоҷик имсол барои кор ба британияи кабир мераванд. гуфта мешавад ки вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин бора маълумот дод. муҳоҷирони тоҷик гуфта мешавад ки барои он ки ба доми қалобон наафтанд, мо ба директори марказии машваратӣ ва омодагӣ пеш аз сафари муҳоҷирони меҳнатӣ, хадамоти муҳоҷират, вазорати меҳнат ва шуғли аҳолӣ хуҷаназар Акбаров дар бораи роҳҳои осон ва қонунии муҳоҷирати меҳнатӣ ба давлатҳои хориҷӣ суҳбати судманде гузаронида шуд. мушаххасан гуфта мешавад ки ба кадом давлатҳо муҳоҷирони меҳнатии тоҷикро барои кор равона мекунанд. айни ҳол аз ҷониби вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷавоб гуфта шуд. айни замон бо яке аз ширкатҳои калонтарини Федератсияи Русия бо номи Озон шартномаи меҳнатие баста шудагӣ аст ки муҳоҷирони меҳнатии тоҷик барои кор ба ин ширкат сафарбар карда мешаванд. шароитҳои корияш хуб аст. музди маош бошад дар як моҳ зиёда аз 100 000 рубл мебошад ва ҷои хоби муҳоҷирон ройгон ва ба онҳо 3 вақт хӯроки гарм дода мешавад. чиптаи ҳавопаймоҳоро худи корфармо пардохт мекунанд. яке аз шартномаҳое ки ҷумҳурии Тоҷикистон бо Федератсияи Русия баста кардагие дар мавзӯи муҳоҷират гуфта мешавад ки бо ширкати Озон мебошад ки зиёда аз 100 000 рубл дар як моҳ музди маош пардохт мекунад барои коргаро ва инчунин ҷои хоби ройгон барои анамун коргаро пешниҳод кардагӣ ҳастанд. ва дар инҷа як саволи дигар ба миён меояд ки оё вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон ба кишварҳои Аврупо низ шаҳрвандои ҷумҳурии Тоҷикистона ба кор равона мекунанд ё ин ки не. албатта ки айни замон вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон метавонад муҳоҷирони меҳнатии тоҷикро ба Литва, Болгария ва Британияи кабир ки ҳамаашон давлатҳои аврупоӣ мебошанд барои кор равона кунанд. яъне ки вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳар кореро ки пеша мекунад барои шаҳрвандо дар чаҳорчӯбаи қонун мебошад. яъне ки 100% шуморо равон мекунанд. ҳар касе ки муроҷиат мекунад ба вазорати меҳнат бо тариқи номнависӣ ба қайд мегиранд ва мисол ба навбат гӯяем ки шаҳрвандоро ба кор равона месозанд ба давлатҳое ки мо номбар кардем. инчунин вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон қайд карда гуфт шахсоне ки ба кишварҳои Аврупо, Араб, Туркия ва дигар давлатҳо ба муҳоҷирати меҳнатӣ рафтан мехоҳанд бояд ба марказҳои машваратӣ ва омодагӣ пеш аз сафари муҳоҷирони меҳнатӣ ки дар суроғаи шаҳри Душанбе, хиёбони Садриддин Айнӣ 121 ҷойгир шудааст ё ба агентии бокартаъминкунӣ дар хориҷаи вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ муроҷиат намоянд, худро номнавис кунанд. ҳар касе ки ба ин кишварҳое ки мо номбар кардем барои кору фаъолият кардан, сафар кардан мехоҳанд, рафта мақсад худшонро номнавис мекунанд аввалан ва чихеле ки гуфтем ба навбат баъдан барои кор ва фаъолият кардан ба давлатҳои Аврупо шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон равона мекунанд. хоб тамошобинони азиз ва гироми қадр, ин буд як информатсия ки мо хостем ба маълумоти шумо барасонем. ҳар касе ки барои кору фаъолият кардан мехост ба хориҷ аз кишвар сафар кунад. агар ягон савол дар ин мавзӯъ дошта бошем дар комментария бинависонед. то видеоҳои дигар худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.